ҳодисаҳои нохуше ки рӯзҳои ахир дар ин кишвар ба вуҷуд омада истоданд албатта ба майл ва эҳсоси шаҳрвандони тоҷикистон низ бетаъсир намемонад, чунки тавре мегӯянд ҷон барои ҳама азиз аст ва шахс вақте ки бахусус барои дамгирӣ агар кишвареро интихоб кардани бошад, вай табиист ки ба кишвари хатарзо ё ин ки ноамн намеравад. бисёр дӯстони ман низ ки онҳо хоҳиши сафар кардан ба туркияро доштанд дар фасли гармо, онҳо тасмимашонро иваз карданд. баъзе аз онҳо ба чин сафар карданд ва дигаре онҳо барои сафар Дубайро интихоб намуданд. ҳарчанд дар муқоисаи Истанбул Дубай хеле гармтар аст ва имконияти истироҳат дар Туркия хубтар ба назар мерасад. ман фикр накунам ки дар оянда барои мардуми тоҷик, барои сафари мардуми тоҷик ба Туркия ё ин ки барои муносибатҳои байни Тоҷикистону Туркия ин ҳодиса як таъсири зиёд гузорад, чун ҳукумати Тоҷикистон аз сиёсати президент Эрдоғон ҷонибдорӣ мекунад ва муносибатҳои Тоҷикистону муносибатҳои Туркия ҳам дар асоси сиёсатҳои имрӯзаи ин ду кишвар бароҳ монда шудааст. ва фикр кунам ки он чи дар Туркия рух дода истодааст ба муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Туркия таъсире нахоҳад гузошт. агарчанде ки дар муносибатҳои худи мардум, дар фикру ақидаҳои мардуми Тоҷикистон шояд ки як каме тағйирот ворид шавад. ба фикри ман айни ҳол албатта мардум хеле эҳтиёткор мешаванд, чунки рафтан сафар кардан ба чунак кишваре ки якчанд рӯз пеш ҳамагӣ қариб ки табаддулот ба вуҷуд меомад, хеле хатарнок аст. на фақат мутахассисон, балки ба фикрам шаҳрвандони оддӣ ҳам ки ҳамчун сайёҳ ба онҷо сафар мекарданд, айни ҳол аз ин иқдоми худ худдорӣ мекунанд. дар ояндаи наздик бошад, шояд ки ин аллакай аз он вобаста аст ки чӣ гуна ҳодисаҳо дар оянда рух медиҳанд.